саволам ҳам ин ки мо дар ҳамин Россия қарор дорем, як цех дар цех кор мекунем, шароитамон ҳаст худоро шукр. лекин амин цехи хунук мӯзаҳои резинӣ метиҳад моба. баъд ҳамин вақте ки мо ҳар 2 соат перекур дорем. ҳамин вақти перекур мебуроем, таҳорат мекунем, лекин таҳорат мекунему, лекин мо ба сабабе ки 10 минут моба вақт метиҳад, мо ҳамин бояд шитоб кунем ки фақат ҳамин дасту рӯҳамона шӯему, поҳамона маҳз накашему, равем корхона ба дуроем. бо баъди 2 соаташ бо моба перекур метиҳад. вақти бо буромадем, баъд поҳамона шӯем. ҳамин чӣ хел мешавад? Туғри минут. Потона хоҳари азиз, потона вақте ки аз хона буромадед ку, вақте ки аз хона буромадед, я таҳорати комил гиред, баъд ба поятон масалан чӣ пӯшидед? Ҷавраб пӯшидед. баъд вақте ки мӯзаро омада дар корхона ба пои таҳорат пӯшида бошед, ба ҳамон мӯза мешавад маск кашида. яъне шумо потона шушта хона равед, ба ҳамон мӯза маск кашед, тамом. дасту рӯя мешӯед, якборӣ ақаллан фарзаш. якбор рӯя шустед, даҳону бини рӯя, дастаро як маротиба, дасти росту чапа, баъд ба саратон маск мекашед, баъд ба мӯзатон маск кашед. поя шуштан шарт не. аллоҳ таоло осон кардааст. ба ҳамон мӯзатон маск кашиду намоз хондан гиред. вай мӯза мо бо ҳам ҷои мисол вай медуроем, ҳоҷатхона медуроем. ҳеҷ гапе надорад. масалан ҳоҷатхонаҳои ҳозира ҳама ҷо кафел аст ё санг аст, тоза ҳаст. мисол об мушкил нест. агар рафту ягон шубҳа дошта бошед ки таҳти пояфзолатон наҷосат дошта бошад, пок кунед. ваи шуштан шарт не, пок мекунед. ё мисол дар замонҳои қадим хок қати роҳ мегаштанд, хок наҷосат нест. агар рафту наҷосата зер кунанд, бо замина зер мекарданд, замин пок мекард. бинобар ин саҳобаҳо бо пояфзолашон намоз мехонанд. дар саҳиҳи бухорӣ омадааст ки ҳазрати Анас пурсида шуданд ки оё пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо пояфзол намоз мехонанд? гуфтанд ки оре. ҳама саҳобаҳо дар масҷид бо пояфзол намоз мехонанд. барои чӣ? барои масҷидошон қолин надошт, гилем надошт. бинобар ин як рӯз дашхеле ки дар саҳиҳи бухорӣ ҳаст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ними намоз аз боли пояфзолашон фуромаданд. пояфзоли худро ба бар карданд, ба дар карданд, кашиданд. тамоми аҳли масҷидам ҳамин кора кард. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам пурсиданд ки барои чӣ шумо пояфзолотро кашидед? гуфтанд ки ё расул, мо дидем ки шумо пояфзолҳои худро аз пояҳоятон баровардед, мо ҳам ҳамин кора кардем, ҳамчун иқтидо ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. гуфтанд ки не, мана нав ҷибрил омада хабар дод ки дар зери пояфзоли ман як чизе будааст, яъне наҷосат. барои ҳамин ман баровардам. шумо бояд намебаровардед. лекин ина уламо дар боби шиддати пайравӣ аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам зикр мекунанд ки саҳобаҳо чӣ хел ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам иқтидо мекарданд. диданд ки кашиданд, ҳама кашид. ҳамин гуна пайравӣ доштанд. радияллоҳу анҳум ва ардоҳум. хулоса бо пояфзол намоз хондан иҷозат аст. мардуми мо ҳам намози ҷанозаи бо пояфзол мехонанд. лекин охир мо сабабе ки бе пояфзол намоз мехонем, барои ин ки масҷидҳо қолин доранд. аммо бо пояфзол намоз хондан иҷозат аст. асл тоҳир аст. то яқин кунед ки дар ҳамон зери мӯза ягон наҷосат ҳаст, гуфта аниқ донед, баъд аз он вай наҷосата равондан зарур аст. лекин надонед, ин пок аст. дар бораи замин роҳ мегардед, дар бораи пол роҳ мегардед, дар бораи кафел роҳ мегардед, ҳеҷ гапе надорад, пок аст аслан. бале. саволтон тамом шуд? вақте ки мо амин вақти пешин мешад, мо амин саросима барои ки нафаҳмидам. пешин мешад чӣ? маро мешунавед? садотон набуд. вақте ки пешин мешад? устод вақте ки пешин мешад, ба мо вақт метиҳад ним соат. мо амин ҳаракат кунем ки бояд ҳам намоз хонему, ҳам абед кунему, баъд корхона дуроем. ҳамин вақт мо фақат 4 ракат фарз мехонем, суннатша намехонем. баъд хона ки омадем, суннатам намехонем. қабул мешад, намешад?
یک پای میکردید؟ اصلا آدم روز قیامت برای فرض پرسیده میشد. فرض اون حتمی است، اون فرض عین است. فقط در حالت بیماری ماهانه بودن الله تعالی اجازه داده است نخوان. دیگه در یگان حالت، حتی در حالت شل بودن، در حالت آب نبودن، در حالت حتی تیمم کردن نتوانستن، در حالتی که یک آدم 90% سوخت است، مثلا جومیده نمیتونه، در حالتی چه خیلی حالت باشه، در اون حالت باید نمازی فرض را خواند. فرض ساقط نمیشد هیچگاه. اما سنت این برای مکمل کردن فرض است. در فرضتون بعضی کمبودی ها میشد، الله تعالی سنت را مشروع کرد که کمبودی های فرض با خواندن سنت پره کرده شود. سنت روز قیامت جوابگری ندارد، خاصتا در این حالتی که شما در آن حالت قرار دارید. الله تعالی شما و امثال شما، خاصتا خواهرای مسلمان ها که در غریبی در دیار غیر مسلمان ها در این خیلی جاها کار میکنن، با نمازاشون در وقتش میخونه، در حفظ و حمایش نگاه دارد، شرایطاتون خوب گرداند که در خانه هاتون نمازهاتون خوانید. آمین یا رب العالمین.